ҳамада салом алайкум бародаро, як бор дига хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас. Навора то охира тамошо кун бародар, дастгирии моро фаромӯш накун ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар канали мо, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошед. ҳамеша гапа зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 151 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем. Якум мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Lacetti. соли барориш 2007. кузов седан ранг боша, серебристи. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, газ бензинаи коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 26500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 175000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзона мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо ҳаст Opel Vectra A. соли барориш 1994. кузов седан. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 100%, ходовои 90%. техас мотор то 0.0.2022 ҳастай. камбудӣ неста, фақат мешини ҳай мекунӣ моша гуфтай халос. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ба нархша боша гуфтесаи бародар 22500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 148000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо савдо мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба эълони сеюм Volkswagen Passat. соли барориш 1997. кузов седан ранг боша, серебристи. мотор 1.8 сӯзишворӣ боша, газ бензинаи коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хеле хуб мебошад гуфта гази евро 4 дорад, ҳуҷҷат дорад то августа. ходовои 80%, баллоно боша 90%. мотор коробка хубай, маслан намехӯрад. 10 литр газ қади 75-80 та гуфта мегарда, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесаи бародар 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 132000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, мошин алишам мешавад. вариантот боша пешниҳод кунед. марҳамат барои маълумоти иловагӣ рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Nexia. соли барориш 1996. кузов седан ранг боша, сафед. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, газ бензинай коробкаш механика. мошин германския гуфтай газ бензин ҳардуш кор мекунад. чашкиёш кафидагӣ надорад, задагӣ надорад. губковат кардагим, ходовои садай тонировкаи ақибша нав кардагим гуфтай документош то моҳи марта ақай бировардагим ша гуфтай мошин вообще тоза, камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ба нархша боша гуфтесаи бародар 17400 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 114000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзона мекунем. марҳамат бародаро, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст Volkswagen Golf. соли барориш 1999. кузови хетчбек, ранг боша сафед. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Турсунзода ба нархша боша гуфтесаи бародар 23000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 151000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2115. соли барориш 2007. кузов седан. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, бензини холи, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтари накта 4 баллони нав дорад, 4 дискови спис дорад, дар рӯи пеш электропакет дорад. мошин ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар Россия бародаро ва нархша боша гуфтесаи бародар 70000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мекунем. алишам мешавад ба мошин дар Тоҷикистон буда ба ягон Vectra ё Sedan айнаудсе боло боша гуфтай солаш. марҳамат боша вариантҳо пешниҳод кунем. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунем ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯшии мо ҳаст Toyota Mark D соли барори 1993 кузов седан ранг бошад сафед авион мотор бошад 2.5 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка автомат мошина гуфтаи ҳуҷҷатош ягон рӯз дига мондагиай камтар ремонт дорад нижни час алиш кардан дар кор дигар ҷошсозай фавран фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар ноҳияи ёвон ва нархша бошад гуфтаи саи бародар 10,000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 66,000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед марҳамат бародаро барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо WhatsApp имо кор мекунад номеро худаш кор намекунад барои маълумоти иловагира дарёфт кардан марҳамат бародаро муроҷиат кунед. ҳаштум мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Vectra B соли барори 1995 кузов седан ранг бошад кабуд мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад бензини холӣ коробка механика мошин дар ҳолати беҳтаринай пусидагӣ таоман надорад фавран фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар ноҳияи 5 ва нархша бошад гуфтаи саи бародар 30,000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 198,000 рубл харидори конкрет набошад гуфтаи бо арзонам мекунем марҳамат барои маълумоти иловагира дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занем ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшии мо ҳаст ВАЗ 2106 соли барори 18 сол кузов седан ранг бошад сурх авион мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка механика мошин гуфтаи 4 баллони 80% дорад мошин дар ҳолати хубай ягон камбудӣ надорад пусидагӣ задагӣ умуман надорад акклиматор нав мошин телевизор дорад ҳар чори дарож гуфтаи пул қатъия мошин сигнализатсиям дорад фавран фурӯхта мешавад сум дар корай қарор дорад мошини мо дар ноҳияи восеъ ва нархша бошад гуфтаи саи бародар 20,000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 132,000 рубл харидори конкрет набошад гуфтаи бо арзонам мекунем марҳамат барои маълумоти иловагӣ дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фурӯшии мо ҳаст Volkswagen Passat соли барори 1999 кузов седан ранг бошад сабз мотор 1.8 сӯзишворӣ бошад газ бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мотор 1.8 турбо салон кожни фавран фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе ва нархша бошад гуфтаи саи бародар 22,000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 145,000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи арзонам мекунем марҳамат барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra F соли барори 1997 кузов универсал мотор 1.6 ранг бошад сабз сӯзишворӣ бошад газу бензина коробкаш механика мошин дар ҳолати миёна қарор дорад лук дорад ҳуҷҷат дорад фавран фурӯхта мешавад қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе ва нархша бошад гуфтаи саи бародар 22,000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 145,000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи бо арзонам мешавад марҳамат барои маълумоти иловагӣ рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. 12 мошини фурӯшии мо ҳастаи Hyundai Sonata соли барори 1994 кузов седан мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад бензини холӣ коробка механика мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад фавран фурӯхта мешавад маълумоти иловагӣ нависондагӣ нестай қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе ва нархша бошад гуфтаи саи бародар 17,500 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 115,000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи бо арзонам мекунем марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии мо ҳастаи Lada Priora соли барори 2009 сол кузови хэтчбек ранг бошад мокри асфалт авион мотор бошад 1.7 сӯзишворӣ бошад бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад 1 сола ҳуҷҷат дорад 4 баллони нав дорад мотор коробка ходовой ҳамаш 100% тонировка надорад дискош простоя срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе ва нархша бошад гуфтаи саи бародар 37,500 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 247,000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи бо арзонам мешавад марҳамат дӯстон барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақами дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад раҳмат ки навро то охира тамошо кардем зинда ва сарбаланд бошед бародаро мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем канали моро дастгирӣ кунед то навруи оянда худтон эҳтиёт кунед худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад хайр.